давоми солҳои охир дар шаҳри Душанбе хизматрасонии нақлиёти кирокаши таксӣ беҳтар гардида истодааст, ки намунаи равшани он бо намои зоҳирӣ якхела ба фаъолият машғул шудани ин навъи нақлиёт мебошад. ҳоло кураи замин дар ҳолати тағйирёбии иқлим қарор дорад ва олимон ин омилро аз истифодаи ғайрисамараноки захираҳои табиӣ бо истихроҷи маводҳои барои табиат заҳролудшаванда асос менамоянд. Дар ин замина болоравии нархи нафту дигар маводи захиравии табиат ба мардуми кураи замин ғайридастрас будани онро нишон медиҳанд. Аз ин лиҳоз мутахассисони ҷаҳони муосир ба хулосаи амиқ омаданд, ки бояд неъматҳои табиӣ ба таври самаранок ва оқилона истифода бурда шуда, нерӯҳои алтернативӣ бояд ихтироъ карда шаванд. Дар ин замина яке аз мавзӯъҳои маъмултарин ин истеҳсоли энергияи сабз ҳисобида мешавад, ки акнун дар хизматрасонии бахши нақлиёти шаҳри Душанбе татбиқи он оғоз гардид. Ширкати Яктаксӣ низ дар ин масъала ҳамчун иштирокчии фаъол ба шумор рафта, тасмим гирифтааст, ки хизматрасониҳои мусофиркашонии кирояро бо истифода аз воситаҳои нақлиёти барқӣ роҳандозӣ намояд ва ин ҳам барои амалишавии барномаи пешгирифтаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, яъне шаҳри сабз, ҳамчун механизми ёррасон ба ҳисоб меравад. Дар муаррифии ин лоиҳа муовини раиси шаҳри Душанбе Фирдавс Саидзода иштирок ва суханронӣ намуда, ин амалро барои рушди ин бахш муҳим арзёбӣ намуд. ҷое таъкид аст, ки нақлиёти электромобили Volkswagen дар ин лоиҳа нахуст ба фаъолият оғоз намуд. дар тӯли амалишавии лоиҳаи мазкур аз ҷониби ширкат якчанд таҳлилҳои оморӣ ва бозоршиносӣ анҷом дода шуда, дар натиҷа ба хулоса омадем ва қарор гирифтем, ки чунин воситаҳои нақлиёти қувваи барқдиҳанда ё худ ба мафҳуми маъмулӣ электромобилро ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намоем, ки он аз лиҳози экологӣ хело тоза мебошанд ва ба мутобиқнамоии иқтисоди кишвар ба иқлими муосири Тоҷикистон хеле бомаврид мебошад. ин навъи нақлиёт истеҳсоли корхонаи муштараки ҷумҳурии халқии Хитой бо давлати федеративии Олмон ба ҳисоб рафта, ширкати Яктаксӣ қарордоди ҳамкориҳои мутаносибро бо ширкати Анхуй Айшангхуй Автомобил Сервис Co Ltd ба имзо расонидааст. худи нақлиёт ба гурӯҳи нақлиёти седан ворид шуда, аз 4 дар 4 ҷои нишаст иборат мебошад. Электромобил пурра бо истифода аз қувваи барқ ба кор дароварда шуда, ғунҷоиши қувваи барқ дар аккумуляторҳои электрикӣ 38,1 киловатт-соатро ташкил медиҳад. бо ин ғунҷоиш электромобил метавонад масофаи 278-300 километрро тай намояд, яъне ба ҳар 100 километр ҳаракати электромобил қувваи 13,2 киловатт-соатро сарф менамояд, ки ба ҳисоби миёна ин ба ҳар 1 киловатт-соат 7,6 километр рост меояд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ қайд карда гузаштанд, тамоми муносибатҳои ҷамъиятӣ вобаста ба дигаргун шудани иқлими кураи замин бояд ба лиҳози ҳифзи муҳити зист бояд мутобиқат карда шаванд ва маҳз барои ин нигоҳ, барои бартарият додан ва афзалнок кардани чунин муносибатҳо, чунин соҳаи мазкур, президенти кишвар пешниҳод намуданд, ки ворид кардани воситаҳои нақлиёти электромобил ва монанди онҳо аз пардохти гумрукӣ ва андоз пурра озод карда шаванд. ва ин иқдомро мо ҳамчун заминаи таҳккурсӣ қабул карда барои пешрафту шукуфоии ватани мавлудам Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузорем. тавре зикр гардид, аз нигоҳи иқтисодӣ бошад, хароҷоти нигоҳубин ва таъмирнокии электромобил аз дигар воситаҳои нақлиёти гурӯҳҳои сӯзишвориашон бензин, газ ё дигар маводи сӯхт ба андозаи 100% камтар буда, ба ронандагони мусофиркашон фоидаи босамарро мебиёрад. лоиҳаи мазкур аз ҷониби ширкати Яктаксӣ ҳанӯз аз соли 2010 инҷониб роҳандозӣ шуда, барои расидан ба ҳадафҳои хеш, ширкати Яктаксӣ лоиҳаи мазкурро ба 3 давраи амалӣ тақсимбандӣ намуд, ки давраи аввал ин давраи мутобиқнамоӣ ба ҳисоб рафта, дар ин давра ширкат мардуми кишварро аз воситаҳои нақлиёти барқӣ ошно кард. дар давраи дуюм ширкат воситаҳои хизматрасонии техникиро бо қисмҳои эҳтиётии чунин электромобилҳо ташкил намуда, ба ронандагон имкониятҳои назаррасро дар истифода барои электромобил муҳайё месозад. дар давраи сеюм ё худ давраи рушнамоии электромобил, ширкати Яктаксӣ тибқи дурнамои худ ният дорад, ки корхонаи муштараки истеҳсоли чунин воситаҳои нақлиётро дар ватани маҳбубамон роҳандозӣ намояд.